мавзӯи имрӯза дар бораи як канале ки канала аксия кардагиюм. Канал актив нистш хубай, прямой эфир дора, сообщества дора, видео мепартои суал ҷамъ мекунӣ ва монетизасияи каналта гирон мекунӣ. Канал дорои 15300 подписчик дора. Сюжетиш гироне бародаро. Метавонӣ ки сюжет кунӣ, яъне реклама кунӣ любой канала ва барои реклама тура сум метаҳанд. Канал дар беҳтарин состояние қарор дора. Метавонӣ канала бигирӣ ва пешравӣ кунӣ дар сомонаи YouTube. Номи канал Обод ТВ. Метавонӣ ки дар сомонаи YouTube дар поискаш бинависӣ Обод ТВ, меброяд канал, бидроин канала проверка кунен. Агар канал маъқул кунша, инами рақами рӯи экран занг бизанен, канала бигирен ва пешравӣ кунед дар сомонаи YouTube. Агар шумо дар каналҳои бо дига хеле дар кор боша, яъне канали подпискаш поён ё ки боло дар кор боша, муроҷиат кунед. Дига хел каналҳоро ҳам ҳастанд. Масалан, каналҳои 5000 подписчик, 4000 подписчик, 1000 подписчик, 300 подписчик, 10000 подписчик, 40000 подписчик, 60000 подписчик, яъне ҳама каналҳоро дорем. Форота монетизация, на форота бемонетизация фарқ надорад. Хеле шамасай, таришамасай. Агар кадомида буфора ки каналиам тайёр мегириш, оформ мекунему, кора сар мекунӣ, хелерам дорем. Яъне канал налогш пур кардаги, ҳамаш пур кардаги ягон кор намекунӣ.